ассалому алайкум дӯстони азиз, боз ҳам мағозаи Viva парфюм омадагем. нигоҳ кунед, тарафи пажарка мешава. инами бинои Корвон Сити якум ошёна ина марамат ҳозир ворид мегардем. ма шумода нишон метим ҳар он чизе ки инами лесницат шонда ҳастай 5 сомонай косметико ҳамаш 5 сомонян дар лесница дар коридоршон бошад 10 сомон ҳама намуди косметика а дохил да боша ҳар хелае акция рафтаста бисёр чизора бо арзон кардагиян дар дохил марамат метавонен биёен бо айпеш хитон бинен даставка низ доранд дӯстони азиз. Духтаракон новинкои фасон омадай Viva парфюм да нигоҳ кунен 5 сомон беҳад хушрӯчанина туҳфа бурданиен барои хитон гирифтаниен ё савдо ҳатман Viva парфюм биёен ина борои навшон 5 сомон ҳар он чизе ки нами лесница да мебинен духтаро ҳамаш 5 сомониай марамат бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм нигоҳ кунен тушам астай тенам астай помадои хушрӯ хулас ҳама чи астай ира бинен аҷоиб хушрӯ борошон ҳамаш новинка омадагиай мана биёен бо касе омада наметавона ино доставкаам доранд страничкашон отметид мекунен будроен тамошо кунен борои нав тез меоранд доставкатон мекунанд бинависен. Иқа помадачои хушрӯ омадай духтаро нигоҳ кунен чӣ хел фасончае ина туҳфаям барен ина барои хитонам истифода барен хушрӯви бад 5 сомон марамат новинкои Viva парфюм духтаро 5 сомонӣ ина и тарафам 5 сомон нигоҳ кунен чанд намудаш омадай 5 сомон бовар мекунен бо цветоша бинен чӣ хел хушрӯай 5 сомон ина касседа дар корай ҳатман биёен Viva парфюм да новинкои фасон бисёр омадагиай ҳам аз туш ҳам аз тен хулос аз ҳама намуди косметика бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм ина ҳами чизе ки мебинед лесницада ҳамаша иҷада 5 сомонӣ кардагиан духтаро ҳатман омада айпеш бо хитон тамошо кунен. ина духтаро корейский тональный крем нигоҳ кунен бисёриҳо ҳами чиза мепурсиданд марамат беҳад зура ина 5 сомон Viva парфюм да омадагиай 5 сомонӣ кардагиян иҷада бо дигар намудошам ҳастая тональникошо наёзида нишон метем 5 сомонӣ ина қисми болора нигоҳ куненда ҳамҷо ҳар намуде ки тональниай ҳамаш 5 сомонӣ хулас биёен бинои Корвон Сити бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна ина Viva парфюм духтарако ҳар он чизе ки ҳами лесницашон да мебинен ҳамаш 5 сомонай бинен чихо интихоб бисёрай а як тональни чанд намудай стик доранд консилер доранд хулас ҳама чи ҳаст ва духтарако нигоҳ кунен чихо губкачои фасон омада инами футлярда 5 та дора 6 та дора 5 сомон ҳам удобния и губкачо марамат барои тональный крем барои пудра метавонен биёен ина 5 сомонӣ барои дугонаотонам туҳфа да бигирен варианти беҳад хушрӯ маҳкам кунеда я бор кришкаша нигоҳ кунед бо чихе ва яки футлярчаи хушрӯ дора 5 сомон ина ҳар он чизе ки ози дар инамиҷа мебинен лесницада ҳамаша 5 сомонӣ кардагиян дар Viva парфюм блескои хушрӯ доранд биби кремо доранд нигоҳ кунен вай помадачора бинен охи чихе фасонай ҳамаш 5 сомон ина блеск для губ чанд намуд овардагиян баданаи шампунои Johnson's Baby диден чихе хушрӯчае иёям детский 5 сомон нигоҳ кунед иҷада бо қаламои қошу губкаву ҳама чи доранд хулас 5 сомон бинои Корвон Сити тамошо бино якум ошёна инами лесницашда ҳама чи 5 сомонай магазини Viva парфюм ҳатман омада айпеш тамошо кунен. Помадачои хушрӯ омадай духтаро нигоҳ кунен ҳамқа моделои фасон ҳозир ма дигар цветошам нишонтон метим 10 сомон магазини Viva парфюм да новинка бисёр омадагиай ина 10 сомонӣ диден чанд расветка доранд мана беҳад хушрӯ вариантои фасон 10 сомон бозори Корвон бинои Корвон Сити инами ҳар он чизе мебинен якум ошёна Viva парфюм дар инами калидоршон ҳар он чизе мебинен ҳамаш 10 сомониай бовар мекунен шампунам астай иҷа дезодорантам астай тушу духию ҳама чи ҳастай 10 сомон хулас биёен бо айпеш тамошо кунен боварии дорум ки маҳқултон мешава вариантои беҳад хушрӯ доранд. Я намуд корейский тональный омадай духтаро нигоҳ кунедам хушрӯ 10 сомон акция кардагиян 35 сомонӣ будак акция кардагиян 10 сомонӣ марҳамат Viva парфюм биёен духтаро омада наметонен нависен ира бинен ранги помадкаи хушрӯ нависен хучон доставкатон мекунанд нигоҳ кунен духтаро эффекташ беҳад зурай ина 10 сомон падаркаям барен хушрӯчаи коробкаша бинен ира бинен модели беҳтарин 10 сомон ана баъд нигоҳ кунен инаи
макол бисёр мепурсанд. Иам оригиналш овардиян 10 сомон акция кат 35 буд. Ҳозир 10 сомонӣ шидагая. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити тамошобино. Инами ҳар он чизе мебинен, магазини Viva парфюм якум ошёна, ҳар чизе ки мебинен духтаро нигоҳ кунен 10 сомон калидор будаги чиз борошон ҳамаш 10 сомониай. Таналиёшон беҳад бисёрай нигоҳ кунен. Вариантоям қа хушрӯйна Max Factor дорана, коллагенам доштиян диден, ҳамаи чи доран 10 сомон. Биби кремуш астай, хулас ина бинен, ҳамаи чи 10 сомон. Лазурде чӣ хеле кремай гуфта мепурсанд духтарако. Лазурде функсияи дезодорантам иҷро мекуна. Беҳад зурайда табобатияй марҳамат акция рафтестай 10 сомонӣ шидагай. Ҳам қа запхош хушрӯван марҳамат ина каседа дар курай метавонен биёен магазини Viva парфюм. Бинои Корвон Сити якум ошёна. Марҳамат нигоҳ кунед чанд намудаш ҳастай. Ҳамаш запхи шархелая 10 сомонӣ. Духтаро пушаймон намешавен бигирен. Беҳад зурай ино қимат будан. Ҳозир акция рафтестай 10 сомон кардагиян. Баъд тамошобино нигоҳ кунен. Ана ин намуд кремам бисёр таъриф мекунанд. Адбелевишия бисёриҳо истифода мебаранд чун медонанд. Доғи рӯра нес мекуна, рӯра сафед мекуна. Беҳад зурайда. Хулас ишам 10 сомон кардагиян оригиналша. Касоне ки омада наметонанд марҳамат бинависен хучон доставка доранд. Нигоҳ кунен ҳар он чизе ки анами калидорда мебинен магазини Viva парфюмда ҳамаи ҳамин чизо 10 сомонай. Тенои фасон доранд. И тарафда шампун астай, туш астай, қалам астай. Хулас оригинало охи ҳамаш акция кати 10 сомон. Нигоҳ кунен дезодорант тушам астай. Инахе ойначои новинка омадай 10 сомон. Присипка, румяна, скраб, ҳар намуд масло, духи ҳамаш 10 сомон дар Viva парфюм. Нигоҳ кунен ми калидоршон ҳамаш 10 сомониай. Элон духтарако аз акция қафон намонен дар мағозаи Viva парфюм инами намуд духиёи хушрӯ ҳамаш 25 сомон шидагая. Акция рафтестай 25 сомонӣ. Ино чанд сом будан пеш? Ҳозир 50 сомон буд. Нигоҳ кунен 25 сомонӣ чӣ намуд духие мебинен занона, мардона ҳамаш 25 сомон шидагай. Доставкаям доранд. Агар худтон омада натонен марҳамат нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva парфюм. Интихоба бинен чӣ хел бисёрай. Хушрам бошонда бо гап нест духтаро успед кунен ина 25 сомонӣ барои туҳфа мегирен, барои худтон мегирен ё ин ки барои савдо ҳатман Viva парфюм биёен. Ҳамин намуд тенои блестячира мепурсанд духтаро нигоҳ кунен. Ино 40 сомон будан оригиналошай. Ҳозир акция рафтестай 20 сомона. 20 сомон шидагай. То поёна блеск доранд. То поёна гарантияш кати блеск доранд. Тенакора диден духтаро бисёриҳо мепурсанд. Марҳамат чанд намуд расветкаш ҳастай. Ҳатман Viva парфюм биёен. Акция рафтестай инамучам ай 40 сомон 20 сомон шид. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм. Баъд нигоҳ кунен. Ана ин намуд тушана ё? Ё подводка. Ё подводкаи новинка вадастойкиян. Оригинал. Ино чанд будан чанд шидан? Ино 40 сомон будан 20 кадем шуд. Ай 40 сомон анамхе подводкаи фасон 20 сомон шидагай. Духтаро марҳамат биёен бо айпеш бинен. Баъд медонен тушҳои фасон доранд. Тушҳошон гарантия дора ки вадастойкияй объёми хушрӯметия 45 сомон мефурӯхтанд. Ҳозир чанд сом кардем? Диден 20 сомон. 20 сомон мана ай 45 сомон 20 сомон шидагай. Ҳам маскара ҳастай, ҳам бренди Kiko. Гарантия метиантона марҳамат метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд агар ки худтон омадан натонен. Нигоҳ кунен Viva парфюмда новинкаи фасони эксклюзив бисёр омадагай. Ҳама чи омадагай. Ҳатман омада айпеш як бор тамошо кунед. Ана баъд я намуд аппарато омадай барои қош. Духтаро бисёр мепурсанд. Марҳамат нигоҳ кунен. Пурсида буданд ки Корвонда диден нишонтен қахшучае ё чанд сомай? Ино 50 будан, иша 40 сом кардагем, иша 35 сом. Ина 35 сомон, 40 сомон духтаро арусакодам фасон будай. Нигоҳ кунен пешоинатонда мемонен чӣ хел аҷоибота ё ки ягон кас да туҳфа мекунен хушрӯва ина. Марҳамат арзон шидагай. Омада натонен бинависен худшон шумода доставка мекунанд. Аксияи калон рафтестай тамошобинони азиз нигоҳ кунен шампунои фасони хушрӯ ҳамино 35-40 сомон ана. Ҳозир аксия рафтестай оригиналош на Клеар астай, Хендер Шолдерс астай, Пантин кадомиша мегирен нархшон 30 сомон шидагиай. Аксияи беҳтарин агар
успед накунен омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд. Доставкаям доранд нигоҳ кунен ҳам мардонаш ҳастай ҳам занонош ҳастай. Хулас 30 сомон оригиналои фасони хушрӯ. Ина бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva парфюм тамошобино ҳатман омада айпеш тамошо кунен. Интихоби хеле зиёди инам хел шампуну балзаму ҳама чи ҳаст охе. Баъд ина ино чианд? Балзама. Балзамои новинка тамошобино. Ино чанд пуланд? Ино 70 на 60 кадагин. Дидем? 70 сомона 60 сомони ҳозир акция да ҳама чи акция рафтестаи мағоза да тамошобино. Мана 1 килоя зура чихе зур қалон будай. Баъд ана ира бисёр таъриф мекунанд. Карусела салонода бисёр истифода мебаранд. Марамад ино акция шудагай 40 сомон шудагай. 60 сомон бу 40. Ана 60 сомон карусел ҳозир 40 сомон шудагай. Успед кунен марамад биёен. Баъд иҷада нигоҳ кунен инчунин ана ин намуд ёям балзаман чен ино? Пенка варагин. Пенка ина барои рӯ оригинало 98% алои дора ин авокадо қатсияй ва роза қатсияй. Диден оригиналои фасон духтарако марамад биёен дар кор бошад нависен доставкатон мекунанд. Агар кихтон омада натунен доставкатон мекунанд. Интихоб хеле зиёда Viva парфюм да бовар кунен ҳам борошон хушрӯ ай нигоҳ кунен охе ҳама намудаш ҳастай шампуноям дезодорантам балзамам хулас ҳамаи чи доранд.